салом ба кулли онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. даври шашуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум ин навбат низ хеле ҷаззоб паси сар шуд ки дар ин нашри барнома хоҳем гуфт. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи ФАТ ширкати тенниси аст. моро тарк накунед. даври шашуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум хеле босуръат паси сар шуд. дастаҳо барои мавқеи хуб гирифтан дар ҷадвали чемпионат муборизаҳои беамони худро идома медиҳанд ва марказитарин даври рақобат ин дидори дастаҳои барқчӣ ва ҳулбук буд ки дар майдони марказии шаҳри ҳисор баргузор гардид. дидори мазкур ба хотири он муҳимияти зиёд дошт ки агар барқчӣ дар ин рақобат ғалаба мекард боз қадами устувори дигар барои ҷой гирифтан дар мавқеи дуюмро мезад. ин ҳам дар ҳоле ба миён меояд ки дастаи барқчӣ ду дидори мавқуфгузоштаи худро бо ғалаба паси сар кунад. ҳулбук яке аз муддаиёни асосӣ ҳам барои мавқеи аввал ва ҳам дуюм ба ҳисоб меравад. дар муқобили шогирдони Зайниддин Раҳимов хуб истодагарӣ кард ва ҳатто имкон надод ки ҳарифи асосии ҷадвалиашон аз онҳо имтиёз ситонад. бозии дигаре ки боз мухлисони мизбонро маҷбур кард пеш аз хотимаи вақти асосӣ майдонро тарк кунад, ин дидори дастаҳои Сарои Камар ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд ки дар майдони марказии шаҳри Ваҳдат барпо шуд. дастаи Ваҳдат дар ду бозии охир ҳамаро ҳайрон мекунад. онҳо мусобиқаро хуб оғоз карданд ва ҳатто муқобили дастаҳои муддаӣ хеле олӣ истодагарӣ мекарданд. чизе не ҳадди ақал голи бисёр ба дарвозаашон сар намедоданд ва ҳатто фурсатҳои зиёди голзанӣ пайдо мекарданд. бозии гузашта агар ёдатон бошад дастаи ҳосилот ба дарвозаи ин даста 7 гол зада буд. баъдан гуфтем ки хайр дастаи ҳосилот аз ҳама дастаи сахти ҷадвал аст ва инро фаҳмидан мумкин. аммо Сарои Камар чӣ? дастаи панҷи даври гузашта дар ҷадвал бо дастаи Ваҳдат хеле наздик буд. аммо дар ин дидор Сарои Камар бо Ваҳдат ҳамон гунаи муносибат кард ки ҳосилот ҳам карда буд. онҳо дар тафовут ба ҳосилот ҳамин қадар кор карданд ки як гол кам заданд. мизбонон бошанд бо як голи шармшикан иктифо карданд ва фурсат даст надод ки Сарои Камар голи ҳафтуми худро зада тавонад. ҳангомаи дигар ин буд ки панҷшари ба қавли Воҳима бой дод. медонед аз ки шикаст хӯрд аз дастае ки соли гузашта аз лигаи дуюм омада буд. панҷшари ноҳияи Румиро гуфтем акнун бо ин сурат бозиро оғоз кардааст ки охири мавсим шояд ҳеҷ чиз не ақаллан дар чоргонаи аввали ҷадвал мебинем, вале интизориҳо баъди ин бозӣ зери шубҳа мераванд. ин навбат мисле ки натиҷаҳои маъмулӣ тағйиротҳои калон дорад. ҳар корҳое шудааст ки бовар намекунӣ. душанберо медонед чӣ натиҷаҳо дошт ва чӣ бозиҳоеро бо ҳарифон анҷом медод. дар баъзе бозиҳо ҳатто муболиға карда гӯем ба пояшон тӯб намерасид, вале дар муқобили дастаи фаворит ҳосилоти Фархор арзанда ва ҳатто бо бартарӣ бозӣ карданд. ҳосилот қариб буд аз майдони шаҳри Ҳисор бидуни имтиёз ба хона баргардад. ҳамин хеле бачаҳои Душанбе меҳмононро ба танг оварданд ки ҳосилот қариб буд ба шикаст дучор гардад. хулос баъди танқидҳои зиёди мухлисон дастаи Душанбе ҳаминак аз буди худ дарак дод ва ба ваъдаи худашон дигар онҳоро бубинед ки ба кадом корҳое қодир ҳастанд. хулос барномаи ФАТ дар ин маврид фарохтар шаҳр медиҳад. моро пайгирӣ кунед. бозие ки мо имкони ҳам тамошо ва ҳам сабт кардан пайдо намудем ин дидори дастаҳои Душанбе ва ҳосилоти ноҳияи Фархор буд ки чӣ гунае дар боло гуфтем рақобати мазкур дар майдони марказии шаҳри Ҳисор баргузор гардид. бозингарони дастаи Душанбе аввалин шуда ҳисоби бозиро кушоданд, ҳарчанд баъдан бозингарони ҳосилот якбора бо 2 гол ҷавоб гардониданд, вале дастаи Душанбе баъдан аз уҳдаи бартараф кардани ин мушкилӣ баромад ва ҳатто камбеки аҷиберо дар ин мавсим навишта кард. хулас бозӣ мисли финал баргузор шуд, гӯё ки дастаҳо шонси охирини худро барои кадом мақсаде истифода мебаранд. вагарна сатҳи дастаҳо аз рӯи мавқеъгирӣ дар ҷадвал бигирем аз замин то осмон фарқият дорад. ҳосилот ҳоли ҳозир бо 16 хол садри ҷадвалро ихтиёр кардааст ва Душанбе бошад ҳамагӣ бо 5 холи ба қавли камбағалиаш дар ҷои нуҳуми ҷадвал қарор дорад. фаворити асосӣ ва лидери ҷадвал дар муқобили дастаи нуҳуми чемпионат он гунае бозӣ кард ки гӯё қудрату тавонаш камӣ мекард ва ба азоб ба голҳои онҳо ҷавоб мегардониданд. хулас бозии хуби Душанбе ва сатҳи ҳосилоти Фархор ба он оварда расонид ки ҳеҷ дастае аз гирифтани имтиёз маҳрум нашуданд.
дар ин рақобат аз ҷониби ҳеҷ дастае бозии прагматикӣ ё дифоъкорона мушоҳида карда нашуд. футболбозони ҳарду тараф баробари тӯбро гирифтан дарҳол кӯшиши ҳуҷум намуданро мекарданд ва дар зиёди ҳолатҳо фурсатҳои голӣ самаранок ба ҳадаф мерасид. аз ин рӯ бозии сергол ва бозии ба истилоҳ пур аз энерҷӣ буд ки дар таҳияи ҳамкоронамон зиёдтар шаҳр ёфтааст. дар даври шашуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум мо шоҳиди як бозии серголу рақобатпазир гардидем. ин вохӯрӣ байни тимҳои душанбеи пойтахт ва ҳосилоти ноҳияи фархор иттифоқ афтод. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор сурат гирифт ва бо натиҷаи мусовӣ поён ёфт. дар дақиқаҳои пайки аввал ҳарду даста бозии кушоду ҳуҷумкорона нишон медоданд. соҳибони майдон дар ин рақобат махсусан дар пайки мазкур бо пасҳои кӯтоҳу дақиқ бештар ҳунарнамоӣ менамуданд. меҳмонон бошад аз партофтҳои дароз ва бештар аз канорҳои майдон ба ҳамла мепардохтанд. назар ба бозиҳои гузашта шогирдони баҳодур суфиев хеле бозии арзанда ва беҳтар ба маърази тамошо мегузоштанд. онҳо бештар бо пасҳои дақиқ аз маркази майдон ба ҳамла мегузаштанд. дақиқаҳои аввали бозӣ ба суди шогирдони Шоғиёзов Ҷаваршоҳ сипарӣ мешуд, вале имкониятҳои худро то ин дақиқаҳо натавонистанд истифода кунанд. баъдан соҳибони майдон дар дақиқаи 19 бо як бозигузорӣ тавонистанд ҳисоби бозиро кушоянд. муаллифи гол Муқим Лутфишоев гардид. бо гузарош шудани 2 дақиқа меҳмонон аз як имконияти хуб тавонистанд ҳисоби бозиро бо кӯмаки Саидхони Амрухон баробар кунанд. баъдан ҳарду даста барои задани голи навбатӣ саъю талош менамуданд, то ки қисми аввалро ба нафи хеш ба анҷом расонанд. дар дақиқаи 27 нерӯсанҷӣ баъди иштибоҳи ҳимоятгари соҳибони майдон Илҳомбахш Сафаров аз ин ҳолат бозингари рақиб Чолов Далер дастаашро ба пеш баровард. баъди пешсафиашон онҳо боз ба ҳуҷумҳои худ мепардохтанд. дар чанд мавриди дигар аз вазъиятҳои қулай натавонистанд истифода намоянд. ҳариф ҳамар лаҳза метавонист аз ҳуҷумҳои хафноки худ бозиро баробар намояд. ин буд ки дар дақиқаи 32 Шарипов Акбар тавонист пеш аз танаффус ҳисоби бозиро баробар кунад. садрнишини мусобиқа бошгоҳи ҳосилот аз имкониятҳои худ барои ба ҳадаф расонидани голи сеюм дар ин қисм муваффақ нашуданд. рақиб бошад имкониятҳои пешсафиро ҳам дошт, вале танҳо ин вазъиятҳоро саривақт истифода карда натавонистанд. бо ҳамин дастаҳо пайки аввалро бо ҳисоби мусовӣ ба анҷом расониданд. дар қисмати дуввум танҳо мо шоҳиди 2 гол дигар гаштем ки яктоӣ аз тарафи ҳарду дастаҳо ба дарвозаи якдигар равона карда шуд. аввалан соҳибони майдон дар дақиқаи 48 баъди қоидавайронкунӣ бар зиддашон Шахир Нуров аз наздикии маркази майдон бо як зарбаи зебои қавии хеш дастаашро пешсаф гардонд. баъдан меҳмонон бозиро комилан ба даст гирифтанд ва барои баробар кардани ҳисоб саъю талош менамуданд. имкониятҳои 100% голзаниро натавонистанд ғайр аз як ҳолат истифода кунанд. ҳарчанд ки вақт ба хотимаи худ наздик мешуд, ҳамон қадар ҳасосияти бозӣ баландтар мешуд. аз як ҳолати хуби голзанӣ ҳосилот дар дақиқаи охири рақобат, аниқтараш дар дақиқаи 85 Чолов Далер бо голи дуввуми хеш тавонист аз мағлубият дастаашро барорад. дар ин бозӣ агар ҳосилот аз нисфи имкониятҳои худ истифодаи дуруст мебурд, онҳо дар ин маврид ба ғалабаи бузург даст меёфтанд. баъди 4 дақиқаи илова кардаи довар вохӯрии дастаҳо бо ҳисоби мусовӣ 3-3 хотима ёфт. ёдовар мешавем ки ин аввалин мусовии ҳосилот дар чемпионати имсола ба ҳисоб меравад. дар 5 даври сипаришуда тавонист ба ҳамаи рақибон бо пирӯзӣ ноил гардад. бошгоҳи Душанбе бошад бо як пирӯзӣ ва 2 мусовӣ то ин давр рақобатҳои хешро сипарӣ намуд. мавқеъҳои дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа ҳамоно бетағйир боқӣ мондааст. Да, плохо провели ту игру. Просто на эту игру у нас в клубе появился новый человек. Мы психологически сначала я с ним встретился, мы с ним пообщались, обговорили все нюансы, все проблемы. Вроде бы мы друг друга поняли. Я его пригласил на тренировку, мы вместе с ним пообщались с ребятами, психологически их настроили. Сказали, что футбол это еще не одна игра, еще есть будущие игры. Психологических ребят настроили, поддержали их, поэтому я думаю, они поняли, что нужно в футбол играть. А проблемы всегда бывают, просто нужно эти проблемы пройти. Временно пройдем эти проблемы. Надеюсь, что и в будущем мы будем выступать достойно в чемпионате. бозии имрӯза бозӣ хеле барои дастаи мо бозӣ вазмин буд, барое ки мо як 5 бозӣ кардем, дар 5 бозӣ ғалаба кардем. барои ҳамин бачаҳо бо пуррагӣ ба майдон баромада
фикр карданд ки бозӣ осон мешавад, вале хеле бозӣ вазмин гузашт. Дар ин бозӣ пурра дар дасти мо буд. Мо бисёр вазъиятҳои голзанӣ бисёр доштем. Ҳало бозингарои мо истифода бурда натавонистанд. Бо ҳамин сабаб бозӣ 3-3 дуранг хотима ёфт. рақобати дастаҳои сатҳи баланд ҳамеша хотирмон сурат мегирад. аз тамошои дидори дастаҳои Куктош ва Динамои шаҳри Душанбе гумонам ҳар касе тамошояш рафт фақат лаззат бурду халос. бозии пурра ҳуҷумкорона ва ба миён овардани фурсатҳои голзанӣ ва таъсиси лаҳзаҳои ҳаяҷоновар. Динамо имсол тамоман азми дигар дорад ва ин навбат иддаои чемпионӣ мекунад ки гумонам то бозии охирин арзанда ҳам буданд. ҳоло Динамо бо вуҷуди он ки хеле бозии бад муқобили Куктош нишон доданд, ҳамоно дар мақоми сеюми ҷадвал бо 12 хол истоданд ва Куктош бошад ҳамагӣ бо 1 холи кам баъди Динамо дар мавқеи чорум меистад. аз ин рӯ ғалаба барои Куктоше ки ниятти баргашт ба Лигаи Олиро дорад хеле ва хеле муҳим буд. бозингарони Куктош назар ба футболбозони дастаи Динамо дида андак чолоктару таҷрибаноктар ба назар мерасиданд. ҳуҷумҳо ва комбинатсияҳо аз ҷониби бозингарони Куктош андак беиштибоҳ ва оқилонатар ба назар мерасид. кӯшиш мекарданд ҳар ҳуҷумашон таваккалкорона ва барҳадар наравад, балки дар зарбаҳо ва иҷрои фурсатҳо хеле эҳтиёткорона даст мезаданд. аз ин рӯ 2 маротиба тавонистанд ки дарвозаи ҳарифро рахна намоянд ва инам дар ҳоле сар зад ки Динамо ба голҳои Куктош ба ҳадди 1 гол ҷавоб нагардонид. худоидод Узоқов ки дар даври аввали мусобиқаи мазкур дар ин мавсим ҷоизаи беҳтарин футболбози ҳафтаро ба даст оварда буд, дар дидор ба муқобили Динамо ба задани 2 гол даст ёфт ки якеашро дар дақиқаи 18 ва дигарашро дар дақиқаи 87 рақобат ба самар расонид. ҳамин тавр Динамо аз гирифтани 3 имтиёз маҳрум ва Куктош мавқеи худро дар чоргонаи аввал устувор кард. бачаҳо хабари хуш, Моҳир ниҳоятан барои аввалин бор ғалаба кард. аввалин 3 имтиёзи худро дар таърихи фаъолияташ дар бозиҳои мавсими имсола ба даст овард, вале аз хонаи аутсайдерон берун набаромад. ин бо гуноҳи дастаи сарҳадчӣ шуд ки онҳо низ дар ин давр аввалин ғалабаи худро ба қайд гирифтанд ва 3 имтиёз ба даст оварданд ки таносуби голҳо сарҳадчиро аз хонаи аутсайдерон берун карду Моҳирро бошад 1 зина боло бурд. аз охирин дуюм ҷо мегӯянд ку ана ҳамин гап ҳоли ҳозир ба дастаи Моҳир рабт дорад. даври гузашта гуфтем ку дастаи Ваҳдатро хатари паридан аз Лига Якум таҳдид мекунад ва корро бинед ки ҳамакнун Ваҳдат бо 1 имтиёзи қадима ҳоло дар охирин хонаи ҷадвал маскан ихтиёр кардааст. дидори дастаҳои Моҳир ва Гулистон дар шимоли кишвар баргузор шуд ва бозингари дастаи Моҳир Шоим Боев дубл кард ва дар қисми аввал тавонист ки дар дақиқаи 22 аввалин голи худро ва дар дақиқаи 44 дуюмин голи худро дар ин дидор ба ҳадаф расонад. қисмати дуюми бозӣ пурра дар ихтиёри бозингарони Гулистон буд ва бозии дифоъкоронаи Моҳир кор доду онҳо ба задани ҳамагӣ 1 гол даст ёфтанд ки дар ниҳоят ҳисоби бозӣ 2-1 ба нафъи дастаи Моҳир хотима ёфт. ё Гулистон воқеан дар майдони худ суст бозӣ кард ва ё Моҳир ҳамакнун рӯ ба рушд менеҳад. барои мухлисони Моҳир аввалин ғалабаро дар ин мавсим муборак мегӯем. бозиҳои дигари даври шашуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл баргузор гардиданд. сарои камар дар хонаи Ваҳдат мизбонро бо ҳисоби калони 6-1 шикаст дод ва Ваҳдат 2 бозии охир якбора ба дарвозаи худ 13 гол сар дод ки танҳо бо 2 гол ҷавоб гардониданду тамом. Моҳир дар сафар барои аввалин бор 3 имтиёз ситонид ки дар дидор муқобили Гулистон ба миён омад. ҳисоби бозии мазкур дар ниҳоят 2-1 ба нафъи ҳосилот тамом шуд. Душанбе ва ҳосилот бозии баробар нишон доданд ва ҳисоби бозӣ ҳам 3-3 хотима ёфт. Куктош дар майдони худаш дастаи Динаморо ба шикаст мувоҷеҳ кард ва ба 2 голи худоидод Узоқов бачаҳои Динамо ба ҳадди 1 гол ҷавоб ҳам нагардониданд. сарҳадчӣ низ дар қатори Моҳир аввалин 3 имтиёзи худро ба даст овард ва онҳо дастаи Паншеро ки даври қаблӣ дар хонаи чоруми ҷадвал буданд бо ҳисоби 2-1 шикаст дод ва ҷони худро аз хатари паридан аз лига наҷот дод. вале даврҳои зиёд дар пеш аст ва ин мавқеъгирӣ метавонад ки ба гузораи ҳар давр тағйир ёбад. барчи бошад дар майдони худаш аз рақиби сарсахт Ҳулбуки Восе бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуд ки ин мавқеи Ҳулбукро дар мавқеи дуюми ҷадвал боз ҳам устувор намуд.
جدول عمومی چمپیونان نیز در صدرهای بالایی تغییرات ندارد. لیدر جدول حال حاصلات است و با 16 امتیاز جمع آورده از دسته هولبوک یک زینه بالا می‌ایستد. برای اشغال کردن موقع حاصلات برای هولبوک تنها 2 خال نمی‌رسد. حال حاضر بازیگران ناحیه واسه با 14 خال بعد لیدر جدول قرار دارند. دینامو باشد در این 6 دور برگزار شده الکی دومین مغلوبیت خود را استقبال می‌گیرد و با 12 خال پیشتره حالا هم موقع سوم را از دست نداده است. هرچند شانس خیلی بزرگ برای اشغال موقع دوم داشتند. کوکتاش بعد غلبیت بر دینامو شماره امتیازهاش را به 11 رسانید و بعد دینامو موقع اختیار کرد. پنشر که هفته قبلی در موقع چهارم بود بعد شکست از سرحدچی همینک به خانه پنجم رفت. بوی تکرار تاریخ موسم گذشته به مشام میرسد. یگانه تغییرات جدی در خانه آوتسایدران است که سرحدچی خود را از آنجا رهانید و دسته وحدت به خانه آخرین رفت. ولی تنها نیست، ماهر با آنی که غلبه کرد حالا هم همسایه وحدت است. دسته ماهر 3 خال به دست آورد و از خانه 12 به 11 رفت و دسته وحدت با همان یکی دریاد از همه حریفان جدولیشان خفا ماندند. بازی‌های آینده و یا خود دور هفتم مسابقه مذکور با ما بازی‌های عجیبی رو پیش خواهد آورد. مرکزی ترینشان گمان همین رقابت حاصلات و کوکتاش می‌شود. هر دو دسته‌های سطح بلند هستند و موقعشان در جدول نیز بد نیست. حاصلات یکم و کوکتاش چهارم دسته است. در این برابر هر دو در حالت خوبی ورزشی قرار دارند و بازی با پیشگویی من برابر صورت می‌گیرد. همچنین دسته هولبوک در میدان خود گلستان را قبول می‌کند و پنشر باشد برچی حصار را که بعد برگشت از مکدون شمالی اونقدر احوال برچی خوب نیست. دسته‌های آخرین نیز میان خود یک رقابت شدید را انجام خواهند داد. ماهر در ورزشگاه خود دسته وحدت را قبول می‌کند که در این دیدار ماهر امکانی خوب دارد تا پورا از خانه آوتسایدران بیرون برآید. دینامو در میدان خود سرحدچی را قبول می‌کند و سرای کمر باشد دسته دوشنبه را که گمانم این بازی هم خیلی خوب سپری می‌شود. روی خط نشانزن‌های چمپیونان نیز این نوبت تغییرات‌های زیاد دارد ولی موقع‌های بالایی حالا هم تغییر نیافتند. عبدالفتاح خدایدادزاده از دینامو حالا هم با همان 8 گل لیدر روی خط باقی مانده است و دلیر چالوف از حاصلات باشد با 6 گل موقع دوم روی خط را کسب کرده است. سمرالدین رسولوف، محسن رستمزاده و مسرور غفوروف 5 گلی دارند که دیگران بعد آنها می‌ایستند. این شهر دور ششم چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم بود که با سرپرستی شرکت تنیسی پخش گردید. هفته دیگر وام می‌خوریم. خیر.